ба шавҳар баромадани духтарҳои ҷавон 16, 17, 18 сола ва мардҳое ки 50, 60 ва 70 сол доранд. барои чӣ ин мусибатҳо болои мо мусалмонҳо омадааст? наворе ки шумо дидед, ана ҳамин навор ҳам дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр гардида буд, ки духтари 17 сола ба марди 70 сола ба шавҳар баромадааст. хуб дӯстони азиз, то охир гӯш мекунем. иншоалло дар ин бора бар шумо маълумоти пурра медиҳем. салому алайкум дӯстони азиз, чӣ гуна мебинед дар дасти мо ek medium pasta, яъне ки M+ мебошад. M+ барои ҳамин ба қувват кардани мардонагӣ, ба қувват кардани бадан, қӯи спермаро баланд бардоштан, микровирусе ки дар сперма тоза кардан, барои хуногирифтагӣ, простатит бисёр чода фоида дорад. Бародарони азиз, бо боварӣ комил метавонед заказ кунед. M+ ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони аҳли ислом. шумо дар шабакаи корвони умр қарор доред. бо шумо ҳастам Абу Мудассир. бисёре аз мо шумо дар сомонаҳои иҷтимоӣ чунин наморҳоро мебинем ва бо гӯшҳоямон мешунавем ва шоҳиди ин воқеаҳо мешавем. албатта барои чӣ айнан ин мусибат болои мо мусалмонҳо омадааст? барои чӣ? барои оне ки имрӯз ин ишқу ошиқи падарлаънат баъзе аз ҷавонҳоро монанди гур карду духтарҳоро монанди гӯсфанд. духтарҳо ба умеди ӯ ҷавон мешавад, зиндагиашро ба пояш мегузорад, ишқу ошиқӣ мекунанд, кор аз кор мегузарад. баъдан ӯ ҷавон як ҳаёти духтарро месӯзонад, боз ба дигар духтар хонадорӣ мекунад, оила барпо мекунад. аммо ин духтар бошад, букорати худро аз даст медиҳаду баъдан маҷбур мешавад ба як зан дида ё ин ки ба як марди 40, 50, 60 сола оила барпо кунад. дигар ҳеҷ чорае намемонад. ишқу ошиқӣ имрӯз ҳамон киноҳои туркӣ ҷавонҳоро, миненияшонро, фикру ақидашонро аллакай дигаргун мекунад. аз дасти ҳар кор омад мекунад. мемирам барот, бету наметавонам, дигару дигар. инҳо ҳама ҳақиқате ҳаста ки оина бар ин намоён аст. ягон ҷои пинҳон нест. баъдан ҳаёти духтар сӯхт, оқибат маҷбур мешавад ба ҳамон хел марди калонсол оила барпо кунад. ҷавонҳое ки духтарҳоро монанди гӯсфанд тоб медиҳед, духтарҳоро монанди гӯсфанд истифода мебаред, рӯзе шумо низ соҳиби духтар мешавед. духтарҳое ки ба ҳамон суханронии ҷавонҳо бовар мекунед. он қадар мард ҳаст, бигӯед марҳамат фотиҳа кунад, оила барпо кунад, баъдан ишқу ошиқӣ кунед. 1 сол 2 сол мегардед, 3 сол хуррати худро аз даст медиҳед. баъдан ин ҷавон аст дигар, овоза нашавад. баъдан боз ҳамон духтар пушаймон аст, ки боз ҳамон духтар гунаҳкор аст. мегӯянд мемирад худашро ҷамъ кунад. бисёр беэҳтиёт бошед. ҳаёт бозича нест. ҳаёт, номус ин ба инсон як бор дода мешавад. вақте шумо ҳаёти худро бо дасти худ сӯзондед, бовар кунед дигар дар гапи таги таҳнаву ҳақорату дашном мемонеду халос. барои шумо боз кӣ месӯзад? ҳамон падару модаре ки шуморо ба умед ба оя расонданд. афсӯс мехӯранд, мегӯянд кош аз ин ҳодисаро дидан мемурдем, аммо дер мешавад. барои ҳамин бодиққат бошед. ҳар коре мекунед, аҳамият ба корҳоятон диҳед, зеро ин ҳаёт бозича нест. духтарҳое ки ба ҷавонҳо бовар мекунед, ҷавонҳое ки духтарҳоро монанди наскӣ иваз мекунед, барои ин ҳама дар рӯзи қиёмат суолу ҷавоб аст. ҷавоб медиҳед. нияти пок инсонро ба покӣ мебарад. тайибатун тоибин мегӯяд, яъне покон барои покон аст. пок бошӣ барояд пок меафтад. нопок бошӣ, чӣ гуне ки ту бо 10 духтар гаштӣ, духтаре бо 5-10 писар мегардад, насиби ҳамон хел писар ҳамон хел духтар мегардад. фаромӯш накунед ки имрӯз ошиқӣ кардам, бо 10 духтар гаштам, фарто бо 10 писар мегарданду ба шумо ба шавҳар мекунанд.
هر چی خواستید از الله بخواهید، فقط پاک بخواهید. این زمین به مانند زمین است تا نسل های شما پاک باشد. خداوند بر هر یک جوان و هر یک جوان دختر و جوان پسر زندگی خوب، زن و فرزند صالح و صالحه و همچنین و دختران شوهر پاک نصیب گردد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.